ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 5 сентябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар ноҳияи ҷайҳон собиқ қумсангир дар боғи пистазори бародарамон акаи Фаррух. акаи Фаррух, ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. хуш омадед ба гурӯҳи ангур ва боғ. Баракаллоh, шумо хуш омадед ба боғи мо. раҳмат. ман фаҳмидам ки шумо ҳам хел дар қумсангир дар ҷайҳон пистазор кардаги ҳастед. ман аз шаҳри Душанбе хестам омадам ки пистазори шуморо тамошо кунам ака ва ба халқи тоҷик, ба ҷавонмардои тоҷик нишон диҳам ки шумо чӣ хел меҳнат кардеду писта кардед ва дар Тоҷикистон чӣ хел пистазор ҳасту пистаҳо ҳам кардан мешавад. ҳамҷорони азиз, пеш аз он ки ман бо акаи Фаррух ҳамсӯҳбат шавам, ба шумо як маротиба дарахтҳои писта нишон диҳам ки пистаҳои мо дар Тоҷикистон аз пистаҳои Туркия нағзтар шудааст. бовар кунед. бинед, аввал дастона бинед, ин писта бинед. ҳозир мо қатъи акаи Фаррух ҳамсӯҳбат мешавем оиди ҳамин пистаҳои боғи пистазораш суҳбат. анак тамошо кунед, дарахта тамошо кунед, писта бастагиашро нишон тамошо кунед. ина бинед, ин то рӯи замин писта бастагӣ. ина бинед, писта аз дастаи бастан ранги сев навдаш хам зада рӯи замин фуромадааст ки писта чӯаш сахт бошад ва хам назада аз дастаи бастана ин ҳам қадар чунон бастагӣ ки хам задагӣ. мана ин як ниҳола, мо мерем бо дигар ниҳолаш. мана ин дуюм ниҳола. мана бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. охи ин Тоҷикистон ватани писта парварӣ будааст. дидед? ина бинед, Не ниҳол дигари. ина бо, ина бинед, ин о торша бинед, ҳама писта. инҷа тамошо кунед, ин худи анам инҷа тамошо кунед. ин писта бастанаша бинед. ин намедонам олуча бор ин бастагӣ аст. акаи Фаррух, илоҳим дасти шумо дарда набинам барои ин меҳнатҳо кардагитон. ака мода гӯя ки ин боғи писта чанд гектараю кай шумо шинонде ҳамина? ина мо як аввалин бор соли 2009 иродаи писташинонӣ кардем. зимистони соли 2009 ба соли 2010 аввалин донаро шинондем. ин писта адона шинондагианд. адона. бале. баъд аз сини 3 солагӣ пайванд шудагианд. яъне ки пайвандӣ ҳастанд? пайвандианд, ҳатман пайвандианд. бепайванд намешавад? бепайванд 85% пистаи нар метия, 15% пистаи мода метия ки писта метия. баъд кадом сифат метия худо медонад. мисол сифати паст ё камҳосил ё ки майда мо дорем худмода. бепайванд мода шудагиай бо нишон метием иншолло. ане ки беҳтарин тарза моe ки пайванд шавад. аниқ медонем ки кадом намудай иқлим мода кадомаш муносибтарай хуб ҷавоб метия. ин боғе ки мо ҳузур дорем боғи модарӣ ном кардем, ба хотире ки аввалин бор мо дар ҳамиҷа боғ бунёд кардем. ин замин 12 гектара. мутаассифона солҳои аввал мо таҷриба бениҳоят кам доштем. ҳозирам ку зиёди бар надорем. не ки аз лиҳози кам таҷрибагӣ мо ира баъзеша сероб кардем, хушк шуд, баъзеша камоб кардем, баъзеша канда ҷой ба ҷой кардем, аз дигар ҷо ба дигар ҷо кӯчондем. умуман ки ай кам таҷрибагӣ инҷа тақрибан як 1500-1600 та ниҳоли калон дориму халос. дигар ниҳолои мо ҳамаш хурданд. мо пеш аз он ки боғмона васеъ кунем аввал дар ҳамин 12 гектар замин гуфтем оё метонем ё не. таҷриба кардем камутун ба фикри худмон ки таҷриба гирифтему омӯхтем. баъд ҳамин боға дар дигар минтақа баъд кушод кардем. баъди ин як боғи 30 гектара бунёд кардем. бо ҳозир бо як 10-15 гектар дигар боғи ҷавон дорем. баъд боғҳое дорем ки мо шинондему муваффақ нашудем. яъне ки фикр кардем ки писта умрш дарозай, дар дохили дигар дарахтҳо шинонем, баъд ва ёша мебурем, ёш мемонад. мутаассифона дар дохили дигар дарахтҳо ин дарахтҳо рушд накарданд, бисёр рушди бад карданд. барое ки тарзи обтии ҳар дарахт ҳар хелай ман худам шахсан таҷриба камтар доштам. ҳамиё ба назар нагирифта шинондем. дар баъзе минтақаҳо номуваффақ шудем. акун мо кам кам аз рӯи таҷрибаи ба дастовардагимон боғҳоамона кушодтар кардастем. бо тарзи ниҳолпарваримона, тарзи айдона калон кардана, тарзи тирреша ба патакреша табдил додана баъзе чиҳои омӯхтему. ҳамин таҷрибамона истифода бурда корамона кам кам пеш бурдастем. акун таҷриба чунон таҷрибаи ёд гирифтед ки дига бемалол пистапарвария карда ба роҳ мондед? ҳаку чени ақлу фаҳмишмон ҳозир корамон рафтестай. бо шояд ки мо аз дигар пистапарварҳои дигар минтақаҳо
дарс мегирем. пеш ман бисёр мехостам ай пистапарварои минтақаи худмон дарс омӯзум. мутаассифона мутахассисое ки нисбати пистаи эронӣ кати кор кардаги буданд дар тоҷикистон пайдо нашид ҳамун шаб рӯз. одамое ки кор мекарданд барои ваё дигаро ниҳол карда дода буданд. пистоҳои эронӣ ай пистоҳои тоҷикӣ фарқ мекунанд. на танҳо ай шаклу андозаи пистаҳо балки ай ҳамун структураи таркиби дарахт. пистаи эронӣ пистаи тарай, яъне ки баданаш серобтарай, тезтар бузург мешавад, шоху дарахташ. инами пистаҳои мо 14-солаанд тақрибан. ин писта 14 сола. агар ки дар пистаҳои табиии худмон боша, вай дар 14 сол ҳеҷ вақт қутруш ба 150-200 намерасад. дертар яъне калон мешаванд аз лиҳозе ки камобтаранд. пистаҳои минтақаҳои худмон гарчанде умршон дарозтарай, решашон бақувваттарай, камобтарай. баъд ваё сал барвақттар мепазанд. пистаҳои мо камтар дертар мепазанд. мо махсус ёра манъ мекунем аз муҳлат бо як моҳи дигар зиёдтар манъ шидагиан ё бояд камтар барвақттар мечиндем, ба хотире ки равғани нағз каша ва донашам то охири паза, нутфае ки дохили донадай нағз раса ваю ниҳол бо парвариш карда шавад. барои ҳамун мо то охирон лаҳзаҳо меқапем, меистем. инаи навъи аҳмадияй, аҳмадӣ сафед меган. ана вае ки мебинем вай фандуқияй. ё майдатар мешаванд, ё тезтар мепазанд. мо алиҳозе ки начиндем. иш аҳмадӣ буд, иш чи? Фандуқӣ. Сандуқӣ? Фандуқ. Фандуқ? Инаш кулула буд аст ку? Инаш кулула, ино ранги фундуқай ку. Кани кушоя? Ака? Инаи илтимос. камтар вақти чинданаш гузашта, баданаш зард шида, бибин? Аку хубтараш кадом сорт? беҳтараш мисол аҳмадияй. Аҳмадӣ. Аҳмади акбари ҳам доре? акбари камтар дорем. беҳтараш кадом ай? аку беҳтараш дар минтақаи мо аз лиҳози андоза, агар дар ҷои сеюм ҳам иста, аз лиҳози серҳосилӣ, аз лиҳози мутобиқ будан ба иқлими худмон аҳмадӣ хуб аст. аҳмадӣ хуб аст дар минтақаи худмон, ҳа? тавсия метиҳем. агар пурсанд мегем аҳмадӣ. инаи аҳмадияй. ҳамин чанд сола аст ҳамин аҳмадӣ шумо чанд кило писта метиҳад ҳамин сол худо хоҳад ба шумо? ҳамин ниҳол агар ҳамин хел андохта бошад, тақрибан 10 кило меваи хушк метиҳад. агар меваи тарам мефурӯшанд баъзе ҷода, 30 кило меваи тар метиҳад. 30 кило тар, 1 ба 3. 30 кило тар метиҳаду 10 кило хушк. шумо гӯед ки чанд пулӣ меравад ҳамин килоаш? мо пистаи тара $10 мефурӯшем, а пистаи хушка $15, 170 сомон. 170 сомон писта мефурӯшед. ака дастон дар намерад барои меҳнатотон. шумо ин қадар меҳнат дар тоҷикистон шумо пешравӣ кардед. шумо медонед тоҷикистонда шумо пешравӣ кардед. яъне ки мо ҳозир мо гурӯҳи ангур ва боғ халқа ташвиқ бурда истодаем ки писта парварӣ кунанд дар тоҷикистон, ки мешавад чи дар аз ҳаминҷа сар карда то кулоб, дар варзоб, дар чорбоғи мо пистаҳо дарахтҳо аст ки пурпури писта аст. бовар кунед? пистои маҳаллӣ не пистои эронӣ як камбудӣ дорад. минтақаҳое ки ҳавош дер гарм мешавад ва тез сард мешавад, кӯҳистонӣ, минтақаи мо дар тоҷикистон зиёдай. дар унҷа як камбудӣ ҳамин ки ино баъд аз наврӯз дар ҳамин минтақа баъд аз наврӯз ба шукуфтан сар мекунанд. дар кӯҳистон бошад бо як 15-20 рӯз дертар ба шукуфтан сар мекунанд. тақрибан аввалои апрел баъд мешукуфанд. баъд вақте ки ҳаво сард шудана сар мекунад, дар ин минтақаҳои биёбон дертар ба ҳаво ва сардшавӣ шурӯъ мекунад, аммо дар кӯҳистон барвақттар. муддати аз гул то чиндани ҳамин писта тақрибан 5.5-6 моҳ аст. ҳар сол фарқ мекунад. ин сол аз соли дигар. дар ин муддат вай бояд ҳам мағз пур кунад ва моҳи охир бояд ин равған пур кунад. ин ранги чормағзи бодом равған дорад. агар ки ҳамун моҳи охир фурсати равған пуркунӣ пайдо накунад, мағзаш дар рӯзҳои аввал бисёр ҳавораки фарбеҳа кай, баъд оҳиста вай аз ҳисоби рутубат шавад. рутубат шакагар ки қоқ кардан дар дастгоҳҳои хушкун ё ки таги офтоб хушкӣ кардан, рутубатш бухор мешавад ва меваш паҷмурда мешавад. дуруст. гӯё ки барвақт чинда бошад. ин дар файзобод, дуруст, дар ғарм, дар инҷа намешавад, дар помир инҷо намешавад, лекин поёнтар мешавад. барои ин пурра мағз ба пуррагӣ пур кардан, равған гирифтанаш бояд ки давоми солда пайи ҳам
یک ماه 40 روز حرارت هوا ای 40 درجه بلند باشد که این پر کنه تا آخر مغزش. در برعکس حال این نیم مغز میشه. نیم درست گفت. بعضا پر میشه، بعضا میبینید حالتش پره. وقتی که میچینه در دستگاه خشککن یا که عموما در طرز طبیعی خشک میکنه این پژمرده میشه. رحمت، شما با کدام رو همین توزیع میکنید؟ پچخش میگیرید توزیع میکنید؟ ما دستگاه داریم. دستگاه رنگ ترکو؟ رنگ ایرانی و رنگ ترکو. ما تو دستگاه های دستساز کردیم، استوکاری سمدیل که گفتی رسا. توزیع نکرد بلکه شکست. بعد ما که تجربه نداشتیم این دستگاه ها که ما ساخته بودیم حساب شده بود روی پیستوهای محلی و یا هم میدان هم بسیار بقوتن یا بسیار کلان با کشوده شدگی هستند. دستگاه که میزند همونجا دو بلاک میشه. شما نیهولاش هم پرورش کرده و فروش میبرید خدا خواهد؟ بله، تا امروز کمتون میفروشیم. آینده ولی پیوندی نداره؟ برای فروش نداریم. نه پیوندی ندارید؟ برای فروش نداریم. نیهولی به پیوند تقریبا 50,000 تا داریم حاضر. شما با همین خلقی که میخواهد، با جوانمردی که میخواهد با پیسته پروری مشغول است، چی توصیه میدید؟ به پیوندش رو شنونن یا که اگر پیوندش خوبتر است؟ البته پیوندیش خوبتر است. پیوندیش خوبتر است. یک کمبودی همین است که پیوندیش بسیار قیمتتر میغلطد. قیمت میغلطد. سببش دو سه چیز است. این رنگ دیگر نیهولای بادام شفتالو آسان پیوند کنک نیست. این یکمش. دویمش که همین خودی پیونده که میگیریم پیوند میکنیم کم پیدا است. این درخت اول که به وایه رسد مخچه پیوند شونده دیگه پیدا نمیکنیم. شما اگر که تجربه داشته باشید میبینید که همین درخت مخچه ندارد که ما از این درخت گیریم و پیوند کنیم. نارکین ندارد. نارکین عموما قریب کی ندارد. یک تا نیم تا هر جا هست اون. وایه هم الکی ما هیچ وقت وایوش نمیبریم برای که سال آینده وایو میبندن. وایو میبندن. با همون خاطر ببینید نارکین تقریبا کی نیست. کنم گلخونه‌ش نشون دادم اینجا. برای سال آینده. برای سال آینده این درخت کم دارد. درختایی که نبستیان وایو دارن. حالا اینجا نشون میدیم. ما یگان درختی این سال آینده کمتر میبندد. این درخت سال آینده تقریبا 25% حاضره میبندد. درخت سالبنده. یک سال ناز میبندد، یک سال 20%، 25% میبندد. شما حاضر همین درخت میوه دهنده چند دانه داره؟ 1000 دانه داره؟ درخت میوه دهنده 1000 دانه سال زیادتر داریم. همین یک تا پیسته پرور گفت که از همین درخت گفت یک 300 400 دانه درخت میوه دهنده داشته باشید، نه جای 2 3 سرک سواد جواب شما میاد. درست گفت است می؟ اگه قناعت وابسته از قناعت نه فهمو پولش جای 2 3 گوسا. قانون نسبی استفاده میبریم. بعضی آدم مثال که در یک سال 4 5 هزار دلار کفایت است، در یک بعضی ها 40 50 هزار طلب میکنن. رحمت قناعت وابسته. اگه رحمت به شما حاضر با سوالو پیدا شد با دیگر نوار میکنم. مالش ما حاضر نوار بسیار شد قطع میکنم. ما یک مرتبه دیگه پیستای شما باز نوار کردن نشون میتیم و باز برمیگردیم. ها که جان رحمت به شما که جان برای سخناتون کدامی که در کار شد مراجعت میکنید. شما پیسته به پیوند دارید برای فروش. تمام نه که من توصیه نمیتیم. ما پیسته به پیوند نمیتونیم فروشیم. بعد در آینده مسئله پیوندش ایجاد میشود. همون مردکا دیگر پیونده گفته پیوند کردن نمیتونن. رحمت یعنی که سالوی آینده پیوندش در کار شد در شما دسترس میکنن. پیوندش نیاز دارن که یارین فروشن. دستون در نبیند عمری دراز بینه. خراشو رحمت حالی بخیر.